ассалому алайкум дӯстону бародарон ва подписчикони муҳтарам. Созаи шер бачаҳо хубен? Саломатитон созаи настирониё, аҳволо, зиндагӣ, падару модар ҳама хубаё хе? Хуб бошад дар комментария ҳама 100% бигӯен дӯстон. имрӯз 1 июли соли 2024 навор кардагем баҳри шумо. Навормон беҳад навори хуб мегзара. Лутфан пайгирӣ ва дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии кори моҳай. Дар ҳамин навори мо мезанем лайка дӯстон, подписатсиро зер мекунем. аз навори имрӯзаи мо бохабар мешавем. Рақамҳои мо барои реклама метавонед ки ба мо муроҷиат кунед дӯстон. инак мегзарем ба эълони якми имрӯзамон дӯстон. эълони якмон Opel Astra F ки солаш 1998. ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 26000 сомон мега. Бензин плюс газ, кузоваш универсал. Дароншам чотка, тоза, даршам хеле девнагӣ бад, мақсад дароншам бад нест, бероншам бад нест. Бензин плюс газ, кузоваш универсал. Объем моторш 1.6, пробег 230,000 пробег дорад дӯстон. Коробкаш механика. 3 бор срочно фурӯхта мешавад. Кондитсионер дорад. Дайгари мега агар бе кондитсионер боша одам девона мешавад. Одам 4 баллон пачка дига арзон намешавад. Нашод документош мега шумо метавонед ки занг бизанен, боз муомила мекунем дӯстон. ина марҳамат агар бихоҳен як бор дига мехонам барои шумо. 8684 ҳам ватсап ҳам дастӣ 26000 сомонӣ. 1.6 моторш, пробег 230,000. Механика. Кузов универсал, бензин плюс газ. ба эълони диюми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони диюми имрӯзамон Opel Astra H ки ира солаш 2006. ҳар одам ҳар хел гап мезана. ака мехонам гӯш кунед. 12 ҳам ватсап ҳам дастӣ. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошин 45000 сомонӣ мега. сӯзишвориш дизел ахтор медонен. саларка. кузовш универсал, моторш 1.9, коробкаш механика. салом алейкум муфтасия бордия. мошин срочно фурӯхта мешавад, арзон намешавад. аввал фикр карда баъд занг занед. ягон ҳуҷҷат надора мега, фақат паспорт дора. номерош транзит, кондитсионер, фреон надора. 4 баллон 90%, расход 683, нишон дода 3. сумат нақд набоша мега, илтимос занг назан, яъне ки сум тайёр набоша занг назан. мошин дар шаҳри Роғун. аз сабабе ки ман дар шаҳри Роғун кор мекунам, мошин шаҳарба гаштагӣ, яъне ки мефурӯшам. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони сеюми имрӯзамон Opel Astra F. дӯстдорони хеҷибек ҳам хеле бисёре ҳастанд ки то ҳатто комментариҳо пир шидагиай. комментарияи ма бародар Astra F хеҷибек бигӣ парто да парто. дароншам тоза, света музыка дора ба фикрам аз ҷои по. баъд нест мошин дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, қирғани имрӯзаи дидагӣ хидмат. рақамош охириш 4110, ҳам ватсап ҳам дастӣ. нархша 37500 сомон мега. бензин плюс газ, кузовш хеҷибек. хеҷибека кузов хеҷибек мешавад дӯстон. объем моторш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай мега. дар ҳолати хуби хуб қарор дорад. савдо дар назди мошин харидори аниқ набоши мега, бародар илтимос занг назан. ин мошина мегири як тайга танировкаш мекунӣ. фақат дар шаҳр мезеба, дар либои ҷо мезеба бош, шаҳр да бо дига хеле дӯстон. ба эълони чорми имрӯзамон мегзарем. эълони чормон Opel Astra F ки солаш 1997. 4420, ҳам ватсап ҳам дастӣ. барои дӯстдорои канали автотиви Astra F мондем бисёртар. нархша 37000 сомонӣ мега. бензин плюс газ, кузовш хеҷибек. ирани ира моторш 1.6, коробка яъни механика. уа механика, ия механика. дар нояи Турсунзода. мотор модул дар ҳолати хуб. ҳуҷҷат солона. утилизатсия дора. 4 диска, баллонои нав. краскаш 100% задагӣ пусидагӣ надора мега. нё кунен ҳама қабло нормали ай бо 97. боз 37000 сомонӣ, боз муомила дорад дӯстон. нё кунен краскаш 100% задагӣ пусидагӣ надора. срочно сум дар кора мега. арзон мешава, боз арзон мешава, муомила дора. марҳамат занг бизанед агар желаниятон боша, ягон муомила чахчах кунед. ба эълони панҷумон мегзарем дӯстон. эълони панҷумон бисёре дӯсте медоранд. ами харидорои Nexia бисёр. то ҳатто ки дар комментария мондан ки бародар гуфт ягон Nexia агар боша то 12500 сомонӣ мон. гуфтем майли.
бензин плюс газ 1, кузов седан, объем моторш 1.6, коробкаш механика бардор ҷоно. Нёкинем вроди ягон ҷои некси задагӣ, пусидагӣ, хеле кандагӣ чи нестай. Чётка гирифтай я мойкаи нормалиш кардааст. Состояниеш ахшо нигоҳ кардааст, ба савдо гузоштааст. Бо ба нархи арзон. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор 100%, краска 100%, ходовиш ҳам 100%, баллон 90%. Ходовой 90%, баллонш 80% гуфтаним бахшиш. Ҳуҷҷатиш бучидагӣ бахшиш гуфтааст да мақсад. Транзит тайёрае. Срочно фурӯхта мешавад. Элони шашам. Элони шашмон нигоҳ кунед. Дай вола сети ира солш 2008 бародаро. Рақамаш ҳам дастӣ, ҳам WhatsApp 5007. Дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад. Шумо метавонед ки зангшон бизанед. Нархша 40000 сомонӣ мега. Бензин плюс газ, кузовш седан, объем моторш 1.6, коробкаш автоматика. Ана мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Кондитсионер ҳаст, климат, контрол, малярный код, малярниш кор дорад камтарак. Срочно фурӯхта мешавад. Мотор коробка 100%. Техосмотр то моҳи апрела утилизатсия кардагӣ, нархш муомила дорад боз бар замин ҳамин қадар. Савдо мега дар назди мошин. Ина марҳамат ҷалаинтона бинед шербачо. Ба эълони ҳафтуми имрӯзамон мегзарем. Эълони ҳафтумон Opel Vectra A. Opel Vectra A. Ман намедонам дӯстдорои Vectra бисёра ё ки ба нарх навои арзон буданаш да комментария ҳатто ира мепирсам бардор мега ки Vectra амон. Ина подписчикои муҳтарам, комментарияи шуморо ман дар замин нагзоштам. Мақсад мондам. Дар ноҳияи ёбон солиш 1991 14500 сом мега. Гази бензин плюс газ яъне. Моторш 1.6 механика. Ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. 9941 WhatsApp дорад, дастӣ ҳам ҳаст. Мошин нахадо мега без ҳуҷҷат. Магнитофон соз, баллонш 65%, бо савдо мешава мега. Ина марҳамат Vectra харо бо метавонед ки занг бизанед муомила кунед. Ба эълони ҳаштуми имрӯзамон мегзарем дӯстон. Ака хидматам маъқулай. Ягон маркаи мошин хеле ҳастая хости дилитам намешава ё ки неки ами Matiz мада маъқулай. Қати Mercedes. Солш 2007 7766. WhatsApp ҳам дастӣ. Дар хуҷандаи мошин нархша 33000 сомон мега. Коробкаш автоматика. Ин мошин почти бе бензин меравад. 0.8 вообще кам расход. Бензин плюс газ, кузов хэтчбек, объем моторш 0.8, коробкаш автоматика. Мошинча нархш ба арзанда, нигоҳ кунед. Даруншам тоза, аз ин тараф, аз он тараф, ай любой тараф дарун берунш тоза, краскаш чётки нав, баллонш зов. Утилизатсияам ҳай, баллонш 70%, ягон дард надора. Касе ки шелани дошта боша мега, марҳамат гуфта занг бизанед. Ба эълони наҳами имрӯзамон мегзарем дӯстон. Эълони наҳамон Hyundai Solaris. Нигоҳ кунед. 63000 сомонӣ ки солш 2015 ҳай. На сол гаштаги мошин 15-24 на сол мешавад, чақа мешавад. 0266 рақамаш охираш. Дар шаҳри Душанбе қарор дорад мошин. Нархша 63000 сомон мега. Холи бензинае. Кузовиш седан. Объем моторш 1.6, пробегаш 10081 пробег дорад. Коробкаш механика. Аз ҳисоби шояд фикр мекунем ки аз ҳисоби механика буданаш нархш арзон бошад. Салонш ҳам тозак, ай берун, ай дарун, ай любой тараф иян. Бад нест, ба Toyota Camry бисёр монандӣ дорад. Дар ҳолати хуб қарор дорад мега бардора. Ҳуҷҷатош солона 5 моҳи дига боз ҳуҷҷат дорад бар замин ҳамаи. Утилизатсия дора. Проблема нест мақсад. Ина марҳамат бардора, касе ки Hyundai Solaris агар ҳавас дошта бошед занг бизанед. Дӯстон, бародарон, подписчикои муҳтарам. Мисли ҳамин инсон агар шумо бихоҳед ки дар реклама гузоштан, марҳамат метавонед ки ба мо занг бизанед. Сараввал бизанед лайка, подписатсияро зер кунед.
ва видеои моро дар дараҷаи максималӣ шумо метавонед ки паҳн кунед ба дӯстон, ба рафиқон ва ба наздикҳои худтон. история одам метавонед ки бимонед мардумро. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будем дӯстон. худованд нигаҳбонтон то наворҳои оянда. панотон ба худо. лайка фаромӯш накушед бача.